Аро биёин, алиш болои сум ина. Телефоно, телефон гизала дора ина iPhone 6 чанди ай? 6 500 4 50 мешавад. Ина бардоро биёин, ҷа ҳар рӯз бозора ина. Мақсад любой хел дуконо ҳаста, арзон болои сум мешавад ина би. Ина марҳамат бародаро. Савдо кисам даму алиш болои сум ина би. Марҳамат бародаро. Ина кадомтон айрай дур мин мақсад биин иҷа телефон бозор Тоҷикистон да ай ҳама да телефонҳои арзон да телефон бозор даим Тоҷикистон ай ҳама да телефонҳои арзон телефон бозор дай марҳамат ина бием бачаҳо марҳамат лайкора бизанед подписаться кунед видеои мо панша хел бародар нарх нави телефоно бохабар ша ина ин дикони якай сината ина ка ина бародаро би ина алиш болоиштун ин бародаро алиш кадесай ай ҳама да арзон ами Тоҷикистон да кӯчаи Баҳор да арзон метавон. Ай ҷои ака хида? Хуросон. Хуросон. Чӣ телефон мегири ака? Samsung. Samsung чанд сима? Фарқ надорад. На тамошо каркаҷон. Шевачаи Хуросон ба пеш не бародар, ай Хуросон омад. Ай ҷои Хуросонӣ? Замошка. Ай Замошка, ай кӯчаи чӣ? Кӯчаи Замошка. Кӯчаи Замошка. Ина бачаи Замошка лайкора. Хеле берчика бизане ки телефон тон бишкана. Магазин ака исмо телефон хариби.